барои маълумотномаи тиббии қалбакӣ муҳоҷиронро аз Русия ихроҷ мекунанд. Думаи давлати Русия рӯзи 27 май дар хониши ниҳоии сеюм чанд қонуну қоидаҳои нави муҳоҷиратро қабул намуд, ки сиёсати муҳоҷирати ин кишварро боз ҳам пурзуртар месозанд. Тағйиротҳо ба қоидаҳои нав аз ташхиси тиббӣ гузаштани шаҳрвандони хориҷӣ аз ҷумла муҳоҷирони меҳнатӣ дах доранд. барои риоя накардан ба ин қоидаҳо ҷарима ва депортатсия пешбинӣ шудааст ва ҳатто дар баъзе ҳолатҳо муҳоҷиронро ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида метавонанд. Шаҳрвандони хориҷие ки ба муҳлати зиёда аз 3 моҳ барои кор ва зисту зиндагӣ дар ин кишвар ба Русия сафар мекарданд, дар бадали 90 рӯзи тақвимӣ аз муоинаи тиббӣ мегузаштанд. вале тибқи қоидаҳои нав акнун чунин шахсон бояд дар бадали 30 рӯз аз муоинаи тиббӣ барои ташхиси нашъамандӣ, истифодаи моддаҳои психотропӣ ва гирифтор будан ё набудан ба бемориҳои сироятӣ гузаранд. муассисаҳои тиббӣ вазифа доранд, ки пас аз ташхис дар муддати 24 соат хулосаи худро ба вазорати корҳои дохилӣ ва Роспотребнадзор дар бораи ошкор шудани ҳолати нашъамандӣ ё ба ягон бемории сироятӣ гирифтор будани муҳоҷир пешниҳод намоянд. дар сурати ошкор шудани таҳдид ба саломатии мардум, ин гуна муҳоҷирон саривақт аз қаламрави Русия депортатсия карда мешаванд. барои саркашӣ аз муоинаи тиббӣ ҷазо дар намуди ҷарима ба маблағи то 50 000 рубл ё депортатсия бо қарори суд пешбинӣ шудааст. барои пешниҳод кардани маълумотномаи тиббии қалбакӣ, ки мавҷуд набудани бемориҳои хатарнокро дар шахси дар ҳақиқат бемор тасдиқ мекунад, то 8 соли зиндон ва ҷарима ба маблағи то 3 миллион рубл пешбинӣ шудааст. мехоҳед бе пешпардохт пули хонаро ҳар моҳ кам дода соҳиби манзили зебои замонавӣ шавед? пас манзили орзуҳоятонро аз Paradise World ҷустуҷӯ кунед. шумо метавонед пули хонаро ҳар моҳ кам мисли иҷора пулӣ пардохт намуда, дар муддати кӯтоҳ соҳиби манзили шахсии худ гардед. суроғаи мо: шаҳри Душанбе, кӯчаҳои Рӯдаки 4 ва Карамов 4. телефонҳо барои тамос: +992 907 261 000 ва +992 175 0505 05.